Ассалому алайкум, бародарои азиз, умедворам, ки хуб ҳастен, соҳу саломат ҳастен. Бародарои азиз, нигаҳ кунед, сағирочиҳое, ки ай Тоҷикистон меоянд, нигаҳ кунед, ки ман барои шуморо то куҷоҳоро мековум, меёвум, ки яъне ки барои шумо сабук, осон ва корҳотон тезтар барор бигирад ва тезтар коротона буд кунед. Барои ҳамқад гӯш ку, сагара, барои я лайк намбар бизанаш, ами бизанаш, шатақатигӣ биҷимба, ами канал биҷимба, баъд як комментария бинависо, ки бигӯ, ки чтобы ами мотиватсиямон бита, бихезем, ами корора зиёдтар кунем. Ами мардак бурида, шербачо, нигаҳ кунем, бародари азиз, мо қарор дорем дар офиси бародари тоҷики хидмон. Алҳамдулилло, бародармон ҳоҷиай, ҳоҷии ҳаста, ки хиёнат дар ягон чиз намекунад. Алҳамдулилло, нигаҳ кунем, бародари азиз, масъалае ки ҳамин комит, ҳамин ранги ма ори экзамен се бор, чор бор меғалтен, дига намедонен, айсунтира намедонен, дига зуртон меояд. Нигаҳ кунем, бародарон, масъалаи документ кардан осони осон, яъне ки сертификатсия барои патент, сертификатсия барои РВП подавать кардан, сертификатсия барои вид на жительство подавать кардан осони, арзони, энами сабуки сабукиш метонем, ки бародарҷоно, номеро меброям, муроҷиат мекунен, акада ҳоҷи бародарда муроҷиат мекунен, коротона бо тантана буд мекунад. Бародарҷон, ҳамин масъалаи биген фаршиви боша, масъалаи биген ягон чиз боша, амира ма ҷавоб мегӯм, ма худам ҷавоб мегӯм. Барои ма ҳар каса, шумо медонед, ки ма намегӯм, ма ҳар каса намегӯм, ма ҷавоб мегӯм. Вақте ки чизеро ки ма гуфтам мекунам, значит, мекунам. Бародари азиз, метонем бародарда муроҷиат кунем, беғарзай ӯ мақсад чизои ННН дар кор мешавад. Ҳамин масъалаи документалӣ, барои ҳамин документҳо, бародарҷоно, чӣ намуди, чӣ фирқаеш ки дар кор донай, бародарда муроҷиат кунем. Эна эна трезара нигаҳ ки, ай инами треза монаша бихе, ай инами треза метро Анина, метро Анина, выходи як, ай инамиҷа 200 метра. Бародарҷоно, биёен, бигирен сертификатсиётона, 10 бор нарен, дар ФМС наспорен, биёен, ба гардани баланд мерай, бе ягоми сусун меспориш, шок бар рафти ай паси корбор. Бародарҷон, ҳозир ма ҷои дарс медодагишона ишон метон. Бародарҷоно, шумо метавонед, ки бе ягон сомневаться, бе ягоми сусун чиз кунед. Адресҳоро ҳамара ман мемонам, адресҳоро ани бибинен ҳама тарафа. Бародарҷоно, ҳамин чизеро ки гуфтам мекунам, мекунам, нар омадием, нар мерем, шербачо. Барои авқат бигзор шумо ани ҳамин мо ори нар бошем, шербачо. Шумо нақура дар кор нестай. Ҳамин ҷо ҷои як тоҷики худ монад, дар як ҷо мераиш, дар 6000, дар 7000 мекунам, метатон правильно, арзона, нархи арзон қатӣ мегирам, мекунам, метатон, тамом. Як дои дигатон мета, тақрибан 2 сум қашидай, дои бепул тон мета, тамом, мерам. Нигаҳ кунем, бародарҷоно, ҳама тарафа усталоша хуш ишонте, бародарам метова. Ана бо биё, иҷаша ишонте, биё, биё, изоно кашида ина. Бародарои азиз, бо ина иҷаш ҳастай. Мақсад, ҳама тарафа метонем, бародарҷоно, биёем, сертификатсия, тамоми коғазҳои чизтона мегирад дар байни нами, миёй, ҳамиҷа мешини, ҳамиҷа мегирад, тайёрш мекунад, мегӯя, мера. Ина тамоми намуди аппаратош, тамоми намуди тугуш, ин ҳамиҷа миёй, мешиним, ҳамиҷа тайёрш мекунад, мегириш, мера, шербача. Барои ҳам қадар биза лайка, сағира, яъне ки дастгирии шумо пешравии мо, дастгирӣ кунед. Ма ҳар як чизоиша меборам, иншолло, ба ҳамраи худо, ки худтон кайф мекунед. Худо нигаҳбонтон боша, шербачаҳо. Хоҳиш мекунам, навора паҳн кунед. Дар амони Аллоҳ бошед.